идома. дилгаҳи шаб дар бинои прокуратураи ноҳияи Сафарови шаҳри Гагарин фақат чароғи як утоқ рӯшан буд. баробари шунидани садои баланду ваҳмангези тир ки аз ин утоқ бархост, аз мошине ки дуртар аз шӯъба меистод, марде фаромада аз оинаи тиреза ба утоқ нигарист ва бозпас ба мошин нишаст. мошин ба ҳаракат даромаду баъди тай задани чанд кӯча назди ҳавлие истод. духтаре ки аз он поин шуда сӯи ҳавлӣ рафт. мошин бошад бо суръати баланд роҳашро давом дод. ҷамшед, агар одамони Салимҷонов аз фаъолияти мо бӯй бурда бошанд, пас рӯзи 20 амакатро интизор мешаванд. мо бояд то рӯзи 20 корамонро анҷом диҳем. он ҳуҷҷати қалбакӣ аз муҳофизи як қумандон харидаам ҳам дигар кор намеояд. масъалаи душворе ки бояд ҳал кунем ёфтани назокат аст. бадбахтона мо суроғаи ӯро аз декан ё муфаттиш нагирифтем. дар ҳолати ёфтани суроғааш ҳам мо ба ӯ наздик шуда наметавонем. то пагоҳ фикр кун, шояд илоҷе ёбӣ. суханони муфаттишро ман нусхабардорӣ мекунаму баъд касетаро ба ту медиҳам. воқеан як навигарии дигар. чароғи даруни мошинро рӯшан кард Ориф ва хастаҳол суханашро давом дод. ман ҳамаи ин ҳодисаро дар шакли қисса навишта истодаам. рӯзе лозим мешавад, пагоҳ мехонӣ. ҳоло рав, истироҳат кун. рӯзи дигар Ҷамшед аз вақти муқарраршуда тез омад. чеҳрааш шукуфон буд. баробари ҳолпурсӣ Ориф сабаби хурсандии ҷавонро дарёфт. ягон роҳи аҷибе барои ёфтану рафтан ба назди назокат пайдо кардӣ? ҷавон бо аломати тасдиқ сар ҷунбонду Ориф табассум кард. ман ҳам хушхабар дорам. муфаттиш кори маро осон кард. ӯ ба марги хеш барвақт тайёрӣ дидааст. аз рӯи мизаш хатчаашро ёфтанд. иқтибос: чун ман фаҳмидам ки гирифтори бемории саратон ҳастам, зиндагӣ бароям бемаъно буд. ин бегоҳ нишонаҳои аввалини бемориамро эҳсос кардам. ман дуру дароз азоб кашида мурдан намехоҳам. анҷоми иқтибос. ва дар павлӯи нома як даста хулосаи духтурон дар мавриди гирифтори ин беморӣ буданаш. ин ҳуҷҷатҳо бовар дорам қалбакианд. муфаттиш чун шахси Содиқи Салимҷонов ба худкушӣ ҳамеша тайёрӣ медидааст. ҷамшед нақшашро пешкаш намуд. шумо ёд доред, ҳангоми қиссаи сафари Русия гуфтед ки қиморбозу рафиқаш бо хатичаву хоҳаратон маҳз дар ҳамин меҳмонхонаи лоҷвард вохӯрданд. аз ин чунин бармеояд ки соҳибони меҳмонхона бо назокат алоқа доранд, зеро соҳиби асосии фоҳишахонаҳои шаҳр вай аст. бояд ба онҳо муроҷиат кунем. чӣ гуна? акси хатичаро нишон медиҳем. мегӯем ки ин духтарон лозим. ба андешаи ман клиентҳои лоҷвард танҳо духтарони назокат ҳастанд. нақшаи ту бад нест, санҷидан лозим. аммо танҳо ба сардори меҳмонхона бояд муроҷиат кард, чунки навбатдорони меҳмонхона мумкин дар ёд доранд ки ман як ҳафта боз дар ин меҳмонхона зиндагӣ дорам. кай ба онҳо вохӯрда будед? сардори меҳмонхона суратҳоро сӯе тела карда синчакорона ба мусоҳибонаш нигарист. ҷавоби Ҷамшед тайёр буд. 6 моҳ пеш ҳангоми аз Москав ба пойтахт рафтан дар лоҷвард истода будем. ҷамшед чун дид ки суолу ҷавоб тӯл хоҳад кашид, $50 наверо сӯи мард тела кард. ака, мо дар Русия қиморбозӣ мекунем. аз ин хотир беташвиш бошед. фақат ҳамин духтарҳоро ёфта диҳед шуд. бо дидани пул чеҳраи сардори меҳмонхона тағйир хӯрд. муносибаташ дӯстона шуд. афсӯс, ба фикрам ин париҳоро ёфтан маҳол. бо кадом ҳодисаи нохуше дучор шуданд, вале агар хоҳед аз онҳо беҳтарашро меёбем. ва ӯ телефонро пеш кашида рақам чид. алло, апашка чӣ хел? тану ҷон дуруст бошад шуд. шумо бало, бояшро фаҳмидеда? 2 нафар клиентҳои доимӣ мегӯянд интихоб мекунем. аз байни ҳамаашон. медонанд. нархи арзиши хизмати шуморо кӣ намедонад? худатон хизмат мерасонед? равон кунам? майлаш, ҳарчанд меҳмонхонаи мо ҳам бад нест. апаҷон, аввал шумо, баъд мо. баъд 1 соат? майлаш. хуб, салом гӯед. баъди гӯшакро мондан, сардори меҳмонхона ба коғаз суроғаеро навишту ба Ҷамшед дод. дарро ки кушоданд. гӯед мо аз лоҷвард. баъди 1 соат дар ҳамон ҷой бошед. гап нест ака, чӣ хизмате бошад, мо тайёр. сардори меҳмонхона бо қаноатмандӣ сар ҷунбонида онҳоро то дар гусел кард. ҷамшед,
ба худо дар ин шаҳр ҳамаро метавон харид. номус, виҷдон, ақл, ишқ, ҳамаро. аз мусибати мардум истифода мебаранд. шиками гуруснаи мардумро мефурӯшанду мехаранд. беномусу бевиҷдонҳо, ҳаромзоду ҳаромхиштакҳо. баробари пахш кардани тугмаи занги дар, чашми Ориф ба камераи хурди болои дар афтид, ки ҳар касе ба ин хона ворид мешударо сабт мекард. оҳ, ту бояд намеомадӣ. ман аз ин бозича фаромӯш намуда будам. ба Ҷамшед хитоб кард журналист, вале ҳанӯз ҷавон дар ҷавоб даҳон накушода дар боз шуд. мо аз Лоҷвард. Ориф рост ба чашмони ҷавонмарди қавибозуву гарданғавси каллакалону риштдор нигарист. каллакалон дар посух чизе нагуфта ишора кард то дохил шаванд. дар меҳмонхонаи барҳаво зане ба пешвози онҳо бархост. баробари дидани ӯ чеҳраи Ориф тағйир хурд, аммо ин ҳолат ба зан, ки бештар ба сару либоси онҳо мутаваҷҷеҳ шуда буд, нуҳуфта монд. зан аз тамошои клиентҳо қаноатманд шуда табассуми айёронае кард. хуб, барои як нафар истироҳат бо ҳама шароит барои як шабонарӯз $50. вале агар хоҳед ки нозанинҳоро худ интихоб кунед, $10 дигар. ин як зани тахминан 35-40 сола буд. аз чеҳрааш бо вуҷуди сафедаи зиёд маълум мешуд, ки замоне духтари зебое будааст. дар гарданаш занҷираи ғафзи тилло, дар гӯшҳояш гӯшвораҳои бриллиантӣ медурахшиданд. дар ҷисми ҳанӯз таровати худро гум накардааш, синаҳои баландаш фарқ карда меистод. бӯи атри қиматбаҳо, ки яқин аз бадани ӯ бармехест, меҳмонхонаро пур карда буд. абрувони борикаш дар болои чашмони тангаш мисли хати кашида менамуд. дандонҳои тиллояш ҳангоми ханда даҳони хурду лабони зебои занро зеботар мекард. Ориф баробари аз хона берун шудани дарбон сарашро ба тарафи зан хам намуд. ой Тимулло, мо ба шартҳо розӣ, лек як масъалаи дигар ҳаст. дар Дубай ба паричерагони шумо зиёд иштирок доранд. биёед то омадани паричераҳо ин масъаларо ҳам муҳокима кунем. вале ин пешниҳод ба зан таъсире нарасонд. нархи шумо маро қаноат намекунад. барои як соат $50 дар ин мамлакат кам аст. Ориф ба дурӯғиаш идома дод. билети рафту омад аз мо як соат $100. зан баъди шунидани ин хабар як каме бесаранҷом шуд. дар Дубай шумо бо кӣ маслиҳат кардед? бо шайхи Куса ё бо Кобра? то ҷои ман медонам эшон аз $50 як тин зиёд додани нестанд, зеро баъзе аблаҳо аз марказ бо ин нарх қаноат карда истоданд. не ой Тимулло, бо гурги биёбон. зан ҳайрон ба Ориф нигарист. ин номро нав мешунавам. ин хел бошад пешниҳоди бад нест. шумо ҳоло огоҳ кунед, касе надарояд, то мо баҳазур баъзе шартҳоямонро якҷоя ҳал кунем. зан сӯи дар фарёд зад. чопра, то ман ҷеғ назанам, касе надарояд. ҳамин ки посбони пайдо шуда бо шунидани фармон дарро пӯшид, Ориф аз ҷайбаш туфангчаро кашида ба зан рост кард. назокатхон, ниҳоят мо вохӯрдем. зан як сония ҳам худро аз даст надод. оромона ба курсӣ нишасту сигори болои мизро гирифта оташ дод ва ҳалқа ҳалқа аз даҳонаш дуд баровард. вале ман туро нашинохтам. ман Ориф, шавҳари Хатича. бадбахти бечора, дер кардӣ, дер. аммо ман қотили ӯро ёфтам ва ту бояд ҷавоби хуни Хатичаро диҳӣ. хато мекунӣ Ориф. ман мехостам Хатича одамвор зиндагӣ кунад, аммо ӯ ба ман ноодамӣ кард. мехост як катоз бошад. тарзи худат медонӣ духар аз як охур ҷав намехӯранд. зан чун дид ки Ҷамшед мехоҳад ҳарфҳои ӯро сабт кунад, тамасхуре карду боқимондаи сигарро ба хокистардон пахш намуд. рӯи рост метавонӣ сабт намоӣ ҷавон. кайҳо боз ман мехостам дардҳои романтикиамро ба касе гӯям. имрӯз чунин имконият пайдо шудааст. обрӯи як фоҳиша аст, ки шунавандааш машҳуртарин журналисти солҳои охир мебошад. хуб, журналисти муҳтарам, метавонед диктофонро наздиктар оред, туфангчаро ҳам сӯе гузоред, зеро ман мансабу обрӯе надорам, ки маро тарсонед. зан аз шишаи коньяки рӯи миз қадаҳеро пур карда нӯшид ва сигори нав оташ зад. донаи дигари сигарро ба Ориф муроат кард. аз ин нақл Ҷамшедро даҳшат фаро гирифт. ҳақиқат дар зиндагии рӯёна пешорӯяш ҷилва намуд.
вақте модарам падарамро ба ҷурми бекориву арақнӯшӣ аз хона пеш кард, ман ҳамагӣ 14 сол доштам. дар як хоначае мезистем. рӯзи дигари рафтани падарам ҳамроҳи модарам ҷавони олуфтае меҳмони мо шуд. модарам гарчи ба сину сол аз ӯ хеле калонтар буд, аммо зани зебое буду ҳар шахси дилхоҳашро мафтун мекард. он рӯз зиёфати дабдабаноке оростанд, нӯшиданд, рақсиданд. ҳангоми хоб ман хостам ба балкон равам, вале ҷавон монеъ шуд. ҳаво хунук аст, дар хона бихоб. дар оғӯши торикӣ ман шоҳиди ишқварзии модарам шудам. чанд бор хостам аз хона гурезам, лек аз лаҳзаи аввал аз ин ҷавон сахт тарсида будаму ҷуръат надоштам. рӯзҳо бо як минвол мегузаштанд. қадами ҷавон аз хонаи мо канда намешуд. оҳиста оҳиста ӯ ба ман бо чашми дигар менигаристагӣ шуд. гоҳ-гоҳе дар набудани модарам кӯшиш мекард ки маро ба оғӯш гирад. шабҳо ба модарам мефармуд ки ҷойгаҳро васеъ партояд. чун аз нӯшонӯшӣ зиёд хоби модарам зуд мебурд, ба сӯи ман даст дароз карда баданамро мепалмосид. аз рафтори ӯ дар аввал ғаши ман меомад. мегурехтам. рафта рафта одат кардам. рӯзе расиду модарам кимчиро эҳсос карда ба ман дигаргуна менигарист. охир дар муддати як моҳ мани харобу лоғар ба духтари фарбеҳу расидае бадал гаштам. он шаб ҳам ҷавон сӯи ман омад, аммо модарам ки бедор будааст, чароғро рӯшан карда бо ҳар чӣ рост омад ба сари мо ҳуҷум намуд. ба зур гурехтем ба хонаи ҷавон. то ин дам ӯ бо вуҷуди илтимосу зора натавониста буд ба номуси ман дастдарозӣ кунад. минбаъд ҳам ман намегузоштам дар ишқбозӣ аз ҳад гузаронад. дилам гувоҳӣ медод ки баробари зан шудан дигар ба касе лозим нахоҳам шуд. ҷавон либосвориро аз куҷое бо нархи арзон мегирифту ман мефурӯхтам. оҳиста оҳиста пул меёфтам. дар ин байн хабар омад ки падарам ба хона бозгашта модарамро бо марде дар ҷойгаи хобаш дидааст. ҳардуро бо корд ба қатл расонида бо ихтиёри худаш ба милиса меравад. рӯзи дафни модарам қатраи ашк аз дидагони ман нарехт. эҳсос мекардам ки ман ба пайроҳаи номаълуму пурхатаре қадам гузоштаам ва ба ин модарам гунаҳгор аст. падарам дар ҳабсхона худкушӣ карду ман он хонаи касофатро фурӯхта пулашро барои тиҷорат истифода бурдам. пули ман зиёд мешуду ҷавон тавассути пулҳои ман ва маслиҳатҳои прокурори хешаш то рафт боло мерафт. ниҳоят вақте ӯ мансаби калон гирифту ба ман ҳама чизҳои дунёро тақдим кард, ман духтареамро ба вай бахшидам. акнун ман дигар муқаддасоте барои ҷавон надоштам. ба ҳар кас хоҳад маро тақдим мекард. барои муттаҳам кардани дигарон истифода мебурд. тибқи нақшаҳои имрӯза прокурори шаҳр ҳар касе садди роҳаш мешуд нест менамуд. солҳо гузаштанд. ҷавон ин хонаи азимро ба ман дода вазифаамро чун духтарфурӯш аниқ кард. дар ин байн ман ҳақиқати рӯзгорро эҳсос кардам. мо занҳо барои мардон ҳамеша лухтаки беш набудаем. моро мехаранд, мефурӯшанд, тақдим мекунанд. ва чун ман номи фоҳишагиро гирифтам, аслан ҳаёт бароям маъние надошт. на касе доштам, на фарзанде, на фардое. зиндагӣ барои ман танҳо барои зистан лозим буду бас. нисбати зиндагӣ, одамон сахт бераҳм шудам. ба касеву чизе раҳм намекардам. агар зиндагӣ карда наметавонӣ, бимир. ин буд шиёри ман. вале бовар кун, ман нисбати Хатича ҳисси хайрхоҳӣ доштам. баъди он ки тавассути декан муттаҳами мо шуд, ман барои ӯ имкони зистан додам. барояш чизеро дареғ надоштам. аммо Хатича нисбати зиндагӣ дигаргуна андеша дошт. ӯ романтику хаёлӣ буд. ҳамеша сари виҷдону номус меандешид. дарунашро мехӯрд. рӯҳан қариб ба девонагӣ расида буд. лек бигӯ Ориф, ин рӯзгоре ки мо дорем, магар ба ғам хӯрдану умр барбод додан меарзад? дунёро сарватмандон мехаранду мефурӯшанд ва чархи таърих ҳамеша ба майли онҳо мегардад. барои он ки сарватманд шавӣ, бояд бикушӣ, бихӯрӣ, шиканӣ. қонуни дунё аз азал чунин будааст ва худованд оне ки шоирони пойлӯч ҳамеша сӯяш дасти имдод дароз кардаанд, ба ин ҳама заҳарханда мезанад. бубин, агар соҳибдавлате мурд, ҳама аъзо мегиранд, кӯчаю мактаб ба номаш мегузоранд.
اگر تو بر اینها که عمر پی عدل و حق تلاش میکنید بمیرید، هرگز این طور نخواهد شد. نه، شما نمیمیرید، شما را میکشند. میکشند، یا به تیر یا به فشار و تضییق. میدانند که دل نازک دارید، از لرزه برگ خزان آب میشوید. مصیبت میسازند برای شما. خدیجه تا آخر این قانون زندگی را نپذیرفت. ته جسمی که با یک نوازش می توانست صاحب زندگی آباد گردد به حس می خوابید، مثل مرده. انیقترش او همان شب با دکن بودن مرده بود. به بالای این خواهر تو به سر وی بلا آورد. با میل خود به فاحشگی روی آورد. به $50 ناموسش را فروخت. اما ببین، من که شاید زیادتر از همه با مردان خفتم، ناموسم را چی گران فروختم. وقتی کلینت ها می آمدند، اول خطیچه را انتخاب می نمودند. این به خواهرت علم می کرد، زیرا نرخ خطیچه فرزند تولد کرده از او 6 ماه پیش دختر آچش نبوسیده گرانتر بود. کجای می رفت خطیچه را سیاه می کرد، ولی انگشت طاقت می کرد. خواهرت تا درجه رسیده بود که دیگر با کی به چند سو می خوابد برایش فرق نداشت. مرگ او به خطیچه به شک تاثیر می کرد. از این رو نشانه های بیماری را در او مشاهده کرده مجبور شدیم نابود کنیم. خطیچه هنوز پیش از مرگ خواهرشویش به من دشمن قتال شده بود. او به آن جوانی که این طرفی مسئله را من می دانم. آواز گرفته عارف حرف زنی زن را بریده سوال داد. پس معلوم می شود که آن جوانی تو همان سلیم جانوف است. نزاکت با اشاره تصدیق سر جنبانیده آرامانه پرسید. تو با دکن و مفتش واخورده بودی؟ بعد گرفتن جواب مثبت زن سخنش را دوام داد. انا برای چی مرگ آنها برای من کیم چه خیل اسرارانگیز نمود. بیچاره ها، یک بار از دست دادن منصب و آبرو کاری آسان نیست، ولی این گونه فشار آوری تو به من تاثیر ندارد عارف. اگر محض با این راه مرا نابود کردنی باشی خطا میکنی. چیزی برای باختن ندارم، برعکس نهایت از فشارهای هر روزه زندگی خلاص میشوم. جانکنی و مردن را زیاد دیدم، هرچند میخواهم مثل پیرزن روس بی درد و ناگهانی بمیرم. عموما این قصاصگیری تو ابلهانه است. دکن و مفتیش، من و پرکرور هرگز به آن خاطر خطیچه را نکشتیم که زنی تو می باشد. قانونی بازی چنین است، هر کسی خلل می رساند باید نیست شود. این قانون را سلیم جانوف در ذهن هر یکی ما شنانده است. سببگوری بدبختی خطیچه تو هستی. زن زیبای کودکدار را تنهای به متکا به پول و به نان گذاشته رفتی. باز حقیقت و عدالت می جویی. عجب ابلهی. گمان داره که اگر فاحشه نمی شد نمی مرد. از گشنگی و تشنگی در کوچه می مرد. من تو را کشتنی نیستم نزاکت. این گونه زندگی که تو داری خود مرگ است. از همان لحظه که پیش نظرت مادرت تن فروشی میکرد تو مرده بودی. برای آنه که درک وجدان، ناموس، عشق، درد ندارد، این دنیا با آن دنیا یکی است. برای آنه که درک وجدان، ناموس، عشق، درد ندارد، این دنیا و آن دنیا یکی است. تو بار اندیشیده ای که برای چی زندگی کردی؟ برای چی؟ برای زیادتر پوشیدن و خوردن؟ در این حال فرق تو از گاوی پرواره در چیست؟ تو بار دوست داشته ای؟ بار به مصیبت کسی گریسته ای؟ بار غیر نفرت و حسد لایق به احترام بوده ای؟ بار لبانت از بوسه گرمی عاشقانه سوخته است؟ بار با شهوت نه با مهر دست به میانت حلقه شده است؟ بار کسی به تو باور کرده راز دل کرده است؟ حیف زندگی. عارف برخاست. نزاکت همچنان مثل مرده کرخت بود. لحظه که آوازش در سکوت خانه لنگر انداخت، نومیدی و غصه در آن احساس می گردید. با فکر تو من چگونه زندگی کنم؟ دنیا را از مرددها و پلیدها باید تازه کرد تا قانونهای غیر انسانیشان را مثل پرکرور شهر به سر مردم تحمیل نکنند، تا دنیا را به طور خود نسازند. مرا که عمر بحر حقیقت تلاش کردم ابله می شماری، ولی آیا می دانی که در عمر کوتاه هم چقدر آدمان اشکریزان دعای جان من کردند؟
дар лаҳзаҳои навмедию аҷз навиштаҳои маро хонда устувортар дар пайраҳаи зиндагӣ гом гузоштаанд. чӣ қадар Салимҷоновҳо бо дидани имзои ман мисли саги девона ба худ мепечиданд. чӣ қадар одамон ҳоло ҳам орзуи фақат як бор дарди дил кардан ба ман доранд. мо барои худ зиндагӣ намекунем, мо барои дигарон хуни дил мехӯрем. дар пояи тобути орзую умеди дигарон ашк мерезем. рӯзи хуше дар зиндагӣ надидаем. шояд боре шикамсери нон нахӯрдаем. либоси навро танҳо дар рӯзи тӯй дидаем. фарзандонамон нонгӯён ҷон додаанд. лек мо барои ғами дигарон, орзуи дигарон зистаем. ту чӣ? туе ки шояд як занҷираи гарданат нархи ҷони ман бошад, бори ғайри худ дар бораи дигаре андешидаӣ? шояд рӯзи марги ман касе назди қабри ман дасти дуо набардорад, аммо хабари марги ман басо дидаҳоро гирён мекунад. басо мардум нафаси сарду оҳ мекашанд. наим бар инҳо осуда хоҳанд гашт. ҳатто марги мо зебост. мефаҳмӣ? барои марги зебо, барои он ки оби чашме аз таҳи дил барои ту резад, барои он ки фиғони талхе аз пушти тобутат бархезад, барои он ки баъдҳо аз ту гӯянд бояд зебо, пуршӯру исьён, сар ба сангҳои қисмат куфтаву хунполо шуда бимирӣ. на ин ки орому беҳис мисли гурги пире ки ҳамеша мурдаи бӯ гирифта мекобаду рӯзе ҷисмаш тӯмаи гургони гушнаи дигаре мегардад. шахси беишқу бедил, бесӯзу беисьён, орому бедард мемирад. ана ин аст маънии зиндагӣ. назокат мисли мурда хомӯш буд. дигар аз он ҷилваи пешина аз саре набуд. ҳангоми Ориф аз дар берун шуд, Ҷамшед суолеро ба ӯ дод ки кайҳо боз азобаш медод. писари Ориф куҷост? ӯ писархонди Салимҷонови бефарзанд аст. пасту нимравшан посух дод зан ва бо ғуссаи аламноке афзуд. наимро прокурори шаҳр вайрон кард. агар не ба ин дараҷа одами расво набуд. аммо Ҷамшед медонист ки хабаре ба дасти Салимҷонов афтидани фарзанди Орифро ба девонагӣ мерасонад. аз ин рӯ дар ин боб ба ӯ лаб накушод. шунавандаҳои азиз, идомаро дар қисмати дигар хоҳед шунид.